ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан ғарибо, ҳама каса хубен, тинҷен худованд доим усоз бошанд. Ирӯз 29 август соли 2024 1116 сомонӣ дар бонки Эсхата ирӯза навурда ҳастай. Хонаҳо аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Кулуб, тарафҳои Пашадара, ноҳияи Панҷ, аз шаҳри Турсунзода квартира, шаҳри Хуҷанд квартира, Душанбе квартира, аз Кулуб хонаи заминӣ, ноҳияи Фархор хонаи фурӯшӣ, Истаравшан хонаи фурӯшӣ, Варзоб территорияш хонаи фурӯшӣ. Хулас беҳад хонаҳои арзон аз ҳар як минтақаҳо мондагием. Бо диққат тамошо кунед. Дар ҳамин канали мо подписатсия кунед бачаҳо. Мода хонаҳои арзон бисёр меғалта. Барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp 9997 рӯй кунед, рекламаш мекунед, фурӯшта мегузорем. навори мо дар лайкҳо разанед, дар канал подписатсия кунед. мо дар хонаҳои арзон квартираҳо бисёр мегӯем бачаҳо азиз. Хулас успед мекунед, мегиред шав. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москваст ки област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кулуб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ана ки якм хонаи фурӯширо эълон мекунем. хонаи фурӯшӣ, ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Султонобод. ду хона дорои 13 сотих масоҳат. нархша 250 000 сомонӣ тоҷикӣ. муомилааш қатъияй. рақамҳои 76 ватсапшон аз номи канали Саудо ТВ занг занед. бания ва аловхона ва анҷомхона дора. ду дархона ва долон дора. 5 ба 3 хонаш. гирди хона маҳкам нестай, инами састани. оғил дора, навес дора. обши дарозиш 55 метра мега. хона дар бари роҳи поезд ҷойгир шидагиай. ҳамаи чизош қатъӣ савдо карда мешавад. маълумоти пурра занг занед. чанд қа кирпиче ки ҳаста мега ваёш падарка ва чандта шифре ки боз ҳаста, иношам касоне ки мехара падаркаш мекунем. 250 000 ноҳияи Вахш. бачаҳои Вахш ҳамиҷа ҳастен? ҳамиҷа бошен, комментда нависен, ҳамиҷаем. дуюм хонаи фурӯшии имрӯза. яъне ки квартира рои кан шаҳри Душанбе территория 46 қарор дорад. 4 комнатна квартира 5 этаж 61 метри квадратни. кӯчаи 50-солагӣ, доми 19 этажа 750 000 сомонӣ нархаш. шумо дар 750 000 ҳамин 4 комната квартира ки дар 5 этажай дар 61 микрорайон кӯчаи 50-солагӣ будааст, доми 19 этажа 750 000 муомила дорад. мактаб, масҷид, мағозаҳо, аптека, садик ҳамаш пешаш дай. яъне ки дар ҳамои диагностика қарор дорад. маълумоти пурраша бачаҳо ҳамон территория 46 болои Султони Кабир, поёни Корвонда, хулас поёни Саховат. маълумоти пурраша ҳамин рақамҳои 127 ахирш ватсапай. метавонед занг бизанед. хеле нархҳо мақсад каманда. худотон бо муомила кунед. сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан дар шаҳри Кулуб, қитъаи 6 обсвет дора. инахона, манахона 220 000 сомонӣ нархаш. 6 хона масоҳати 8 сотиха, ҷои хуби обдор 8 сотих ва хоб дорои 6 хона. 3 хонаи тайёр, 3 хонаи нимтайёр, боз 4 хонаи дига падушка, яъне ки бетонаш рехтагӣ тайёрак ҳастай. 10 000 хишти пухта падарка, 300-400 семенблок падарка, 1 дулан шевен падарка, 1 камаз қум, 1 камаз санги калон мақсад падарка, чойлоби ангур дора, 140 дарахти мевадиҳанда ва бемева. мақсад ки 140 дарахтай, баъзеш мевадор, баъзеш бемева. ҳавзи 4 тонага обам ҳастай. чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ноҳияи Панҷ,
бачакҳое ки аз ноҳияи 5 хоҳиш карден, ана мана хона. ноҳияи 5 совхози Мирзоянс, 4 комната, масоҳати 11 сотихаи калон. инами проект 130,000 сомонӣ. шумо дар 130,000 ана ҳамин хонаро метавонед ҳозир занг бизанед. рақамҳои ватсапи ахираш 6147 қатӣ ёки дастӣ 356 ахираш занг занед. кухни ошхона дора, сертификат дора, магазин медпункт наздикай, мактабаш 2 километр, об свет ҳаст, мобайни деҳада қарор дорад, масҷид наздикии хонада ҳастай. ана ҳамиҷара бояд чи дарҳол ба нархи 130,000 сомонӣ фурӯхта шавад. лайкора мезанем, дар канали Саудо ТВ подписатсия мекунем. ногуфтанам бачаҳо азиз, мода бисёр рӯй мекунад хонаҳои арзон. подписатсия кунен, хабардор мешавед. панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи Гулпарвар, обсвет. нархша 900,000 сомонӣ мегӯянд. 900,000 сомон муомилаш қатияй. ина ҳамин коттедж 11 хона, 6.5 сотих масоҳат. телефоношон 445 дастӣ, 1723 ватсап. хонаҳо 3/5, мактаб, масҷид қарибай 200 метр дурай, бозорча қарибай 20 намуди транспорту мақсад мега аз пешаш мерава. тарафи гипрозем 1 маршрутка 54 мегзара, таксиҳои дусомона мегарда, оби водопривод ҳастай, и качалка ҳам доранд. хоб поликлиника қарибай мега. хулас маълумоти бештар оиди ҳамин хона, рақамҳои 1723 ватсап ёки 445 дастӣ занг занед. касоне ки хона, мошин, замин, квартира рӯй мекунед, ранги ҳамин бародар понни фасонка видеонавор кунед, модароӣ кунед. худохоҳад рекламаш мегӯед, фурӯшта мегузорем. ана ба хотири пешрафти канали мо Саудо ТВ дӯстон. хоҳем ки шумораи хонаҳо зиёд шавад, хонаҳои арзон зиёдтар монда шавад, пажалуйста дастгирӣ лайк мезанед, подписатсия мекунед, тамом. ҳамин кора иҷро мекунед, вазифаи хонагии шумо бачаи азиз. ина пажалуйста хонаҳои арзон тамошо кунед. шашумин хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ 3 комната, масоҳати беҳад калони 10 сотиха. бачакҳои клуб, именҳои Пашадара, Нуробод ҳамҷо ҳастен. шаҳри клуб, тарафҳои Пашадара, Нуробод 129,000 сомон нарх. ватсапшон 2821. хона қарор дорад дар канечкаи Пашадара, кӯчаи Нуробод. кришашам хона кардагиай. веранд кат дора, ҳоҷатхона дора, баня дора, термикс дора, бучкая тонагая ҳастай, ҳавзи 4 тонагам ҳастай, халадани кондисионер дата, халадани дорад, кондисионер дора, дата телевизор дорад, ягон камбуд нашод хона мақсад нестай мега. ба тамоми чизош фурӯхта мешавад, арзон намешавад. конкретни харидор ина марамат ҳамун нафарое ки хонахари ҳақиқиен. рақамҳои 72 821 ахираш аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. ина хона мана хона 130,000 сомонӣ. и хона инами састани фикр мекунем ба нархаш арзандае бачаҳо азиз, арзанда. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира, рақамҳои 9990 ватсап рӯй кунед, лайкора занед, подписатсия кунед. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 4 комната, масоҳати бениҳоят калони 20 сотиха, дар ҷиргатол лахшда қарор дорад, деҳаи Сафедорагда қарор доштааст. 230,000 сомонӣ. рақамҳои 9986. ина ҳозир занг бизанен, барен бихаренаш. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи лахши ҷиргатол, деҳаи Сафедорак. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. харидор худаш оформит мекунам мега. инамеқа кардиян далши мақсад ина ана мана севаи нокай чиай. хулас дига бачаҳо, оиди ҳамин хона, рақамҳои ватсапи 9986 аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. фақат Саудо ТВ биген. и Саудо ТВ то вақте ки дар ютуб ҳастай, фақат хонаҳоям хеле 120, 130, 230 ҳазора тамошо мекунад. ай канали Саудо ТВ
ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ду комната, як сотихак. Масоат ака як сотих несай калонай. Хтонай ами вид дидесен чихелай. Мумкин як ним бошад. Акамон ба фикрм ашибка кад. Масоатш калонтарай. Ду комната хайна як ним сотих. Хоб истаравшан. Хоб ҳамун территория калитакай чия гузари 41 хулас ами хел адрес бача азиз 210,000 сум рақамои 97 занг занен ҳавли нав бо хишти пухта мақсад хона бардоштагӣ шикатурка дарун берун шудагиай оби нӯшокӣ ҳам дорад ҳавли аз ду хона ва як калидор иборат мебошад. маълумоти пурра оиди ҳамин хона ватсапшон 97 занг занен маълумоти пурраша шумода мега. Ноҳумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. Хонаи фурӯшӣ ҳастае ки се комната масоати ду сотиха варзоб таконда қарор доштааст. 230,000 сомон нарх. Рақамои 3692 метавонен ҳозир занг бизанен бихаренша. Се хона ду калидор ҳавли ошхона кухни падвал баня оғили 10,5 метра гараҷ 6 метра. масоати хонаашон бачази 2.5 сотихай. хелда гуфтан неки 2.5 сотих насига бу. маълумот пура занг занен замин як сарай мега яъне ки 230,000 меган муомила дура. ремонтои хона дӯстон чиқел мебинем бад нестай. худотон бо маълумоти пураша рақамои 3692 занг мезанед маъқул боша мегирем. хел нагуфтем алиш меша намеша. хай можад мумкин алишам кунан як худотон вариантотона пешниҳод бикунем бача азиз. касоне ки лайк намонен бизанед лайкора подписатора фаромӯш накунед. даҳамин хонаи фурӯшӣ бача азиз. квартираи фурӯшӣ даҳам ду комнатни квартира 7 этаж 66 метри квадратни шаҳри Турсунзода якум микрорайон 245,000 анами састаяни кардаган. просто ду комната камтар қиммате бача азиз. шикатур кардагӣ дарчи каси мегира хачараён накунад. дом навай мега шикатур стяжка лифт кардагӣ яки лифтам доштааст. доми кирпични монолит ҳастай. хай маълумоти пура занг мезанен. документҳо 100%. хоб садик мактаб стадион поликлиника мақсад дар пешаш ҳастай. беҳтарин ҷо мега барои зиндагӣ кардан ҳамиҷа фикр мекунам ҳамиҷа гуфта қайд кардиян. шаҳри Турсунзода якум микрорайон 245,000 тоҷикӣ муомила дорад. рақамои 35 ахираш аз номи канали мо метавонед ҳоз занг занед. инами здания бародар азиз. инами здания хулас. 11 хонаи фурӯшии имрӯза бача азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду комната квартира 38 метри квадратӣ шаҳри Хуҷанд 8 микрорайон 183,000 да ду комната мегирен. мактаб хоб садик ҳастай мега дар ҳамин наздикишай. об светам дора постоянни проблема нестай. маълумоти пура конкретни харидор бошӣ рақамои ватсап 0023 занг занен. ака фикр мекунем камбудаш ҳамия ки просто ҳамин хона соколни этажай падвалай бачако падвал ба ҳамон хотир арзонтараш кардиян. шаҳри Хуҷанд 8 микрорайон. маълумоти пура оиди ҳамин хона занг занен пурсоншен маъқул боша агар ҳозир барои ина маслиҳат карда бигиренша. фикр мекунем ҳамин қанавор шумода маъқул мешава. лайк мезанен. ахирда як рекламаи акадай илтимос дастгиришон натонем поделиться акин акара дастӣ мекунам. фарзанди худам дигаш фарзанди раҳмати хоҳарам аз замин лиёз бародаро ай дастон бия давон хайртон та мехонат боша ба мо дасти мадад дароз кунен. иншааллоҳ баракати илоҳӣ насибтон мегарда. ори ҳамон бародаро боша имконатотон кӯмаки хос аз барои худо ба мо кунен. барои ҳамин бошаин чизе ки ай дастон ме ай дилтон мебироя ҳамун хайра ба мо кунен. иншааллоҳ худованд ҳаҷрашан ба шумо ҳам насиб мегардона.
ки мо дар як моҳ барои як албумин барои ҳамин бача ки навоз дидестем мо барои албумин ном доруа 1,5 сомон ки сета ҳар мо мерезем мо сарф дорем барои як хонаи алоҳидае ки мо сохтестем ва мо чизе ки имконият дорем ки мо 50% ҳамон хонаро сохтагием дасти мададтонро дароз кунем бародаро агар имкониятотон боша набошам не худованд баракаттонта ҳаҷртонта амин бигӯ таҷон худо ҳамаша баракат аллоҳу акбар молодец барои ҳам бародаро илтимос моро дуруст дарк кунен имконияти хайр надорем фақат дуогӯ бошем дар ҳаққи ҳамин фарзандои ма иншоалло баракаттон зиёда мегардад аллоҳ ҳаҷрша шумо да мерасонад иншоалло. Сити мо мебоша рақамои картаи мо 97 62 4 73 19 63 53 я борига бародаро такрор мекунам 97 62 00 00 73 19 63 53 бародаро ба фамилияи Садуев Диловар рақами телефони 987 10 05 62 пайваст шудагия кадоме хайр мекунӣ алло баракат гуфта кадоме ки хайр намекунӣ фақат дуогӯ бошӣ бародар алло баракаттон та.